санҷишҳои молиявии палатаи ҳисоби тоҷикистон дар соли гузаштаи 2015 160 миллион зиёни молиявӣ ба буҷаи давлатро ошкор карданд. 160 миллион сомонӣ зиёни молӣ дар пайи санҷиши 438 вазорату идораҳо, бонкҳо ва муассисаҳои буҷахӯр муайян шудааст. зиёни ошкоркардаи палатаи ҳисоб рекорди қаблиашро убур кард, чунки аз соли 2014 90 миллион сомонӣ бештар аст. ба таъкиди Дилмурод Давлатзода, раиси палатаи ҳисоб, аз маблағи умумии зиёни ошкоршуда хароҷоти ғайриқонунӣ 12.4 миллион сомонӣ, камомад ва аз худкунии воситаҳои пулӣ 5.5 миллион сомонӣ, изофанависӣ дар корҳои таъмиру сохтмон ҳудуди 11 миллион сомонӣ, зарар аз иҷора ва фурӯши амволи давлатӣ 1.7 миллион сомонӣ ва рӯйпӯш кардани андозҳо 74.3 миллион сомониро ташкил дод. дар пайи ин санҷишҳо аудиторони палатаи ҳисоб 56 миллион сомонӣ зиёни ошкор шуда ва ё ҳамагӣ 35% онро дубора ба буҷаи давлат бозпас гардондаанд. зиёни аз ҳама бештари молиявиро ба таъкиди масъулони палатаи ҳисоб фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба давлат расонидааст. фурудгоҳи байналмилалии Душанбе соли гузашта аз бонк 15 миллион сомониро ба хотири рушди фурудгоҳ ва хариди таҷҳизот гуфта қарз гирифтааст. аммо санҷиши аудиторон собит кард, ки фурудгоҳ ин қарзро ба хотири рӯйпӯш кардани як қарзаш дар назди бонки дигар гирифтааст, на рушди инфрасохтори фурудгоҳ. ин амал ба арзёбии аудиторон як нав талаф додани пулҳои буҷа ба шумор меравад. аудиторони ин палата ҳамчунин ошкор карданд, ки бахши суғдии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳангоми хариди мошинҳо бо роҳи баланд нишон додани нарх ба давлат 800 000 сомонӣ зиён расонидаанд. қимати ҳангуфти мошинҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода соли гузашта низ аудиторони палатаро ба ҳайрат гузошта буд. он замон ин кумита як мошини тамғаи нива ва ду мошини тамғаи уваз харидорӣ карда буд, ки нархи аввалӣ $94,000 ва дуи дигар $114,000 буданд. дар миёни навоҳии санҷидаи палатаи ҳисоб зиёни молӣ аз ҳама бештар дар Қумсангиру Вахш, Исфара ва Рашту Фархор ошкор шудаанд. зиёни молӣ ба давлат расонидаи ин навоҳиро аудиторон 11 миллион сомонӣ баршумурдаанд. дар соли гузашта палатаи ҳисоб 160 маводро ба мақомоти интизомӣ ирсол кардааст, ки аз рӯи он мақомот 59 парванда боз карда афроди ба буҷа зиён расондаро ба ҷавобгарӣ кашиданд.